А занак, ман дидам, ин домодшавандаи сураташ омад. Рафту андомаш нормальный бойну. Ҳозир ман як дусета клиент гирам, як маҳаллаҳош ба рафту мепурсам. Номуша гир, гӯша каш ку, ин домодшаванда неме? Панҷшанбе, бако. А шинед? Ҳа, куҷо? Настроение ҳо ҷудо чоқ. Ман зан мегирам. А, муборак шава. Келин шароитшон чӣ хел? Келин бой, дадош бой. А, бой? Сета чорта магазинашона аренда, бо чорта квартира аренда додамондиги, пул ғарам, лекин худашон ҷиннигӣ мезада ку, як як таксим мемон. Аҳам туме. Баъди ту, худо хоҳад, участка ҳо тайёр меҳамаш. Чорта квартирашона якчи мегирем, тамоми зиндагӣ мекунем. Ҳозир шумо гуфтинӣ, ки якта квартираи тия шумо апи кор шуда, апи зиндагӣ мешудагиде. Не, ҳамун мондагӣ магазино арендаш, сони сета квартира арендаш ку. Хӯрда мегардем, чо мекунем, кор ҳамин. Ҳозир тегин хӯрам будаст кунӣ. Ибра, как раз девушка м телефон кардааст. Алло, ман касал шудам, ту дадод бигӯ, як 500-600 доллар тиян, як лечение печени гирам. Ман чӣ хел, ман домод ку. Бен, кисаошона бен, киси костюма бен. Киси палтои бен. Киси палтои бен. Чӣ ёфтими? Ҳа, шуд, ҳозир мерам. Қоил акон, акҷо фаҳмид, киси палтонда пул будагиши? Акун дадоҳо киси палтоҳо мемонад пуле. Равшад, хони девушка м мерим, ман ту пула гирем. Малаш. Э, ана пулоя гирифтем, дали тахт ако рафтем. Гӯш кунед, ако, аслан ман хони девушка м равем гуфтам, адреса нагуфтам ку. Шумо ба чӣ хел ёфтам дид? Хони худама адреси ман намедонам, қойдама. Адреси худатона, дадаҷон, пулатон аки ҳалол буд, аз гашти худтон омад. Ҳозир метиҳам, агаронда ҳозир.